инак 10 барномаҳое ки тариқи қаллобӣ аз он мардум истифода мебаранд. чуноне ки мутахассисони ширкати Computer Disposal Limited гӯем дида баромаданд, бо запроси скачать программа ва ҷамъи торрент, ин яъне истифодабарандаҳои Google Великобритания, яъне Англия ба чунин хулоса омаданд. ва ана агар мо ба ин таблица яъне нигоҳ кунем, аз ҳама бисёртар барномаҳои ширкати Adobe рост меоянд. яъне ин маънои онро дорад ки албатта барномаҳои Adobe нархи андак гарон доранд, вале албатта чун ба студентон, чун ба мутахассисони пешбар хело гӯем муфид ҳастанд, чун Photoshop барои расм ё Premiere барои монтажи видео, After Effects барои сохтани роликҳо ва ғайраҳо ва ҳоказо. Инчунин чун омор нишон медиҳад, барномаи WinRAR ки ихтироати мутахассисони русиягӣ мебошад, дар ҷойи 4 мебошад, ҳарчанд ӯ гӯем алтернативаҳои ройгон дорад ва нархи он низ тахмин $30 мебошад. Инчунин мутахассисонро ба ҳайрат овард боз як чизе ки тариқи торрент ё ин ки сохтакори қаллобӣ мардум антивирусҳоро низ мегиранд, ҳарчанд тариқи гӯем пиратӣ ё ин ки қаллобӣ антивирус метавонад ба ҷои фоида ба компютери шумо зиён расонда бошад. Барои маълумот, антивирус барои 2 компютер солона гӯем агар мо онро харидорӣ кунем, тахмин $30-40 ба $40 рост меояд. Инчунин барномаҳои Microsoft ба монанди Office, яъне Word, Excel ки дар канали мо ба онҳо низ дарсҳо ҳаст, яке аз барномаҳои бисер истифодабаранда мебошад. шумо бошед аз кадом барномаҳо истифода мебаред, ба мо нависед. шояд ба онҳо низ шумо мехоҳед намоиш ё худ дарс гирифта бошед, ҳатман то ҳадди имкон кӯмак мерасонем. подписка кунед, лайк гузоред. Барори кор дӯстон.